Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla aziz, یک سوال داشتیم. ما در شهر سن پترزبورگ زندگی میکنیم. oilaviy من oilam یک فرزند داریم. مقصد در همین خونه ما یک کمدگی داریم. بازیچه‌های زیاد هستند. و این فرزند ما در همه بازیچه‌ها چشم هستند. همین یگون ما در خونه نماز میخونیم، در گرد اطراف ما همین فرزند ما بازی میکند با بازیچه‌هاش. همه بازیچه‌ها چشم دارد. این یگون زیان دارد در نماز ما. дар вақти намоз бояд дар қиблаи шумо набошад. аммо агар шакли ҳайвони ҷондор бошад, шакли ҷондори комил бошад, масалан ҳама аъзоҳои сараш бошад, масалан чашм дошта бошад, чашмош зоҳиру намоён бошад, фаришта намедорад ба он хона. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки ба он хонае ки дар он хона саг аст ё сурати инсон ё ҳайвони ҷондор аст, фаришта намедорояд гуфтанд. ин як. ғайр аз ин рӯзи қиёмат аллоҳ таоло ба он одаме ки сурат кашидааст ё сохтааст ҳамин хел ба шакли ҳайвон ё ба шакли инсон, одамча сохтааст ё ҳайвонча сохтааст, рӯзи қиёмат аллоҳ таоло мегӯяд ки монанди ман офариди ку, яъне аллоҳ таоло ин чизҳои асаш офаридагааст. шер, гӯсфанд, саг, ин чизҳои аллоҳ таоло офаридагааст. инсон ту монанди ман офариди ку, акнун ҷон деҳ мегуфтааст. ягона чизе ки накардӣ ҷон надодӣ. баъзеҳо як дине дар кӯча дидам, як одам бо қум расми шерра кашидааст. бо қум мисли шери зинда ё ҳайкалое ки месозанд, мисли аллоҳ таоло сохтааст. фақат ягона фарқаш ҳамин ки ҷон надорад. рӯзи қиёмат аллоҳ таоло мегӯяд ки монанди ман кор кардӣ ку, акнун ҷон деҳ. ин як навъи азоб аст. аллоҳ таоло ба як коре фармоиш медиҳад ки қудрати онро надорад. ва вақте ки намекунад, аллоҳ таолоро итоат карда наметавонад ку. аллоҳ таоло ҷон деҳ мегӯяд, ҷон дода наметавонад. аллоҳ таолоро фармонбардорӣ карда наметавонад. вақте ки нофармонӣ кард, баъд аллоҳ таоло азоб медиҳад. азоб медиҳад барои он ки нофармонӣ кард ва наметавонад ин корро карда. бинобар ин халақу ка халқи, монанди аллоҳ таоло халқ кардиянд. яъне ҳеҷ кас бояд худаш аллоҳ таоло бояд нагирад. бинобар ин кашидани ин хел расмҳо ва сохтани ин хел ҳайкалчаҳо ва бозичаҳо аслан мамнӯъ аст. ҳазрати оиша радиаллоҳу анҳо ҳам як бозича доштиянд, лекин иборат аз як дарахт кунда ки буридагӣ ҳаст. ҳеҷи ӯ кунда ҳаст, як дарахт аст, нисфи дарахт аст, ҳамин қадар аст. ба ҳамон рӯймол мепӯшонд, яъне ягон либоси занона печонда бозӣ мекардиянд. ҳеҷ надошт. баъзеҳо ба ҳамон қиёс карда иҷозат доданд, лекин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам сохтани буд ва фурӯхтани будро ҳаром карданд. сохтани буд ва фурӯхтани буд ҳаром аст. ин чизҳои хариданаш ҳам мумкин нест. яъне чизе ки ҷондор аст, бозичаҳое ки ҷондор аст, ӯ фарзандҳо ҳам баъд ҷинҳо ба воситаи ҳамун метарсонад. гоҳо фарзандое ба хобаш медарояд, тарсида мехезад. бинобар ин хел чизҳое ба хонаҳотон роҳ надиҳед. бозичаҳои масалан ҳалола иҷозат диҳед. сурат кашадам, сурати дарахт, сурати кӯҳ, сурати манзара, сурати дарё кашад.